Хуш омадӣ бачам, хуш омадӣ. Бовар ки чанд рӯз шид свет надорем. Инами бачама чанд рӯз, а бачам бихе бира я электрик биёр, охи без светиам намешава охи ку. Инами ҳей, анам болора дидӣ, ҳей, анам боло. Аҳа, намедонам, анам анам. Ягом чи плитаи вазбин монди, анем хеле канда охи си. Э, не, ота плита намондем. Ӯ шав шумоли сахт шид, ҳамин хел иш биризад, ало пурид кан. Ина дидӣ хеле чида буда. Ду рӯз шид без свет. Дидам, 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 ҳо, ҳамун симошои хурдагӣ будай. Ана ҷура мебурой, ҳамура соз мекунӣ да, ки дар хаду садқа ки акиҷо овар тира худованд. Акаҷон, ман хай дидим ин кори май, шумо як тараф бесед, ман давомша худам кор мекунам. Майли акаҷон. О дар қасад, ина мо як тараф месем, ин кори ки тики боша як тараф. Э, гӯш ки ҷура, гӯш ки, як чи дигара бугум та. Ҳами ки биромадӣ соз кардӣ ура, ҳаққи кори ту чанд сум мешава? Ҳамира ман буфаҳмам ки яки зури ман мераса, намераса. Хай рост мегӯй тағои, рост мегӯй, гапи хитар маъқул. Аги ҳаққи кори ман тағои, рости гап бозӣ кӯя бинам. Агар иши ҳаме ҳаққи кори ман 100 сомон тағои. Э, не, э, и ва, и 100 сомон, и зури мо чо мераса 100 сомон? Акаҷон, акаҷон, се рӯз шуда свет надорем, 100 сум қимати бада арзонтаракш кунед. Ака гӯш ки хоҳарҷон, ака ҳами рости гап ман ҳами куҷое бурам, ҳами усталбада бубурам, ҳами 100 сомон ҳаққи кор ман мебурам, соз мекунам 100 сомон ака. Ака, охи ҳами вақти як сум ёфтанши бугу. Ту ира куҷо варди қимат мегаи 100 сомон, 100 сомон? Ман тарафимам хеле электрик меё. Охи ҳами световой занг задум, ман мири рӯй кардям. О ту мара бифаҳмон ки э ҷура, ту барои чи 100 сомон мегирӣ? Барои чи 100 сомон мегирӣ? Тағои, гӯш кун мара. Ман ҳамин мебурам, соз мекунам 50 сомон, мефурам 50 сомон. Шит, ман гапи туро фаҳмидам. Инаи 50 сомона. Не, не, тағои намешавад. 100 сомон гуфтам, 100 сомон. Э, хай бихаб охи. Э ҷура, ту мара гӯш ки як дақиқа. Ҳамин тағои, ман ҳамин панҷ, ман ҳамин 100 сомон гуфтагим. Ту бихаб ҳамин 50 сомонро. Э ака, э ин 50 сомон фақат ҳамин ба ҳаққи баромада соз кардан мешавад ака. Ман туро фаҳмидам, ман туро хуб фаҳмидам. Ту ҳамин 50 сомонро бихаб. Ту бибур ҳамин свети моро соз ку, дигар нафуро. Акай Комил. Биё, биё, кия? Ки боша? Биёин. Акай Комил, ҳамҷа даи. Саг надори ака? Саг дорам, намегирам. Биёин бидроин. Бешухӣ? Би ҳамҷа буда. Нагирад. Эй, намегирифт, биё. Салом алейкум. И сиге буда, сиги ҷон буда. Агар ака хитам бидани ҳафт намегирад. Ассалому алайкум. Во алайкум ассалом. Би хуш омадед. Марҳамат. Би хона би. Рости гап ман як кор дорам пеши мо ака. Ман чака чанд кори да ки омада бошед, ина болои кардам мешинем, суҳбат мекунем. Би охи марҳамат би. Хуш омадед ака. Охи ҳар рӯз хона омадед, я минута ина болои кардам мешин. Занак биги ку я чой дам ку ма. Ассалому алайкум. Салому алайкум. Ма. Я чой дам ки. Акаҷон, мо рости гап сари сомаем. Як масъала қатъӣ омадем, гуфтем амро қатъӣ дар маслиҳат мекунем ва мерем. Мо барои масъалаи ғишти илоҳӣ омадем ака. Адрес додан ки ҳамин акай Комил савдо мекунад, дора. Дошта будаем. Тори адреса тори додаанд тона. Дорам. Шумо да чанд дона дар курай? 25000 дона ака. То 50000 донара меом ака. Чанд қай дар курай меом? Э, меша 50000 ҳам меша. Меша я бубинем шакав я размер ша. Ку чанд ба чанда я медидем ака. Шит меорам оли ман. Шумо бишинед, ҳозир ман гирифтам меорам. Майли, майли. Хайр Сунаҷон, 50000 буда. Дуэтижи месозем, э? Рост мегӯӣ. Хайр буда, агар ки бо камӣ кард, устора мебинем. Баъд ҳамин гуфтанем ки каҳ дошта бошам дуруни вайош, ғиштиёш. Намедонам, хайр кол биёрем мебинем охи. Хайр дидан дар кор. Команда 20 ба 40 дар кор буда? Размери 20 ба 40. Усто ҳам хеле гуфт. Не, не, как раз. Ина ка? Ина садқа сар кун. Ина. Ҳамаш анами размерай. Ҳамаш анами размерай. Ай ҳами 50000 дона дорум. Шумо да 20000 дона курай, 10 та дар курай, чанд ҳазор донаи дар курай, я нархи муайян мекунем, техникатонро меорен, бор карданаш бепул. Мо хумо бор мекунем, мегирем, мерем, тамом. Ина. Ака гаптон туғри оне ки мегӯм ки баъди кирпичтон каҳ дора? А бача чӣ хел надошта каҳ. Ҳами кирпич акаҷон бекаҳ мешидай. Ҳами қодам ай ман меям мебара ягон гап нагуфт ку охир. Сунаҷон, ку я бишкан бибинша? Э бача беям минут. О ҳами хел дидеси ши охи шарта мира бо бишкани ҳайф шавам як дона кирпич. Дидан дар кор ака охи. Ҳеҷ не охи мо не бибин, а чӣ хел. Ака охи ҳар як клиенти хеле биё я таиша бишкана медони шумо мада чӣ хел банкрот мешавам охи. Майли охи мо мехарем ҳамша. Э шикаста хира мире. Охи ҳами гапа биги охи гуфтан та нашка охи ком чӣ мешкани охи мире. Э ака, я мардай калон сара саб сафед кадай дари хонат омадем дурӯғ мегия. Э бача ка надора ина ниё ку. Зади воймара ки ка дора. Ниё ку надора. Рафтем. И рафтем. Намеша, намегирин. Не, не. Э бача, намегирин. Не, не ака. Не, не. Барои чӣ намегирин? Охи кирпичотон ка надора. Э додаро, ман ҳамин шуморо нафаҳмидам. Ҳамин шумо ҳамин кирпича хона месозен ё ки года метен? Кah надора. Ай, ҳоли пеш дур, ҳоли пеш дур. Чӣ хеле одами ту, чӣ хеле я марда ки ака. Ту марда кам бигем меша охи, я бача капа калон ай бана медони. Бо ҳам хеле мекунӣ. Ҳамин ака ҷон. Афсус. Чӣ? Амаки. Гап дарам. Охи хабио амир пеши отам нора. Пеши отат, пеши отат, пеши отат. Киҷо пеши отат? Ози ҳамин пеши отат мерем ҳамунҷа гап мезанем. Пешаю. Ҳамин ҳамин мегум коллега. Киҷое тира бизанам я одами майдаҳа? Киҷо та бизанам ма? Пешро пеши отат. Сад қинона намак шави. Пешро. То кая ма тира насиҳат кунам? То кая насиҳат кунам? Я бачаи калон, я бач. Охе бахшиш гуфтум ку охи. Ку бахшиш? Ҳамин мегум коллега кунам. Бахшиш гуфтум. Ки ҳамин отат ҷура майда. Киҷо дай пешро? Пешро иҷа. Кани отат кани? Исфандиёр! Исфандиёр! Баба биём се. Айба намедонӣ. Айба намедонӣ. Шарма намедонӣ. Рӯзи дароз хоб. Бо чӣ ба? О фарзанда тарбия кардан дар кор. Фарзанд? Э да ҳамин маҳалла шарманда шидем, арӯи бачита шарманда шидем, э шарманда шидем. Ҳама моро хандидасай. Айба намедонӣ. Ҳамин бачат хаб кун, мезанам. Ҳамин бачат шави дуроз дискотека ба дискотека мегардад. Ай дискотека мебуроя, кальян медуроя. Ай кальян мебурояву живой музыка медуроя. Ҳамин тарбия кунӣ намеша. Ҳамсоя ором шав. Ором. Ҳамсоя, шуморо кӣ гуфт ки бачи ман шав то саҳара дискотека ба дискотека, живой музыка, кальян ба кальян мегарда? Шуморо кӣ гуфт? Кӣ гуфт? О. Уно духтарам гуфт. Салом алейкум, акай Саъдӣ. Ва алейкум ассалом. Чӣ хела кетит хатия пешкӣ накунем? Кетит хатия пешкӣ накунем. Гап нест, ака, проблема нест. Берем. Як, ду, се, рафтем. Э бача, э чӣ кардӣ ту бо? Э бача, падбадид кардӣ. Ҳай кар! Э, и издеваться кардеса и одамора. Не? Е бач чун мери? Мазоқ кардеса боша и одамора. Э, ака, издеваться кардеси. Пешканак мегӯй, ман ҳай мекунам, ту ҳай намекунӣ. Барои чӣ ҳай намекунӣ мошинта? Э ака, охи ҳамин гизм меҷихам, гизм меҷихам намера. Барои чӣ намера? Охи дар балони мошин зивачки часпидай.